Асосҳои омодасозии мусоҳиба дар васоити ахбори оммаи муосир. Салом бачаҳои азиз. Имрӯз дар студия ман рӯзноманигор Манижа Қурбонова. Имрӯз мо дар бораи жанри маъмултарини васоити ахбори омма мусоҳиба сухбат мекунем. Чаро маъмултарин? Барои он ки кадом нашрия ё кадом барномаи телевизионӣ ё радиоиро набинед, фақат дар ҳамон ҷо сухбат ҳаст. Ин жанр ҳам осон аст, ҳам душвор. Барои чӣ осон? Барои он ки ба ин савол ҷавоб диҳем, бояд пеш аз ҳама муайян кунем ки худи мусоҳиба, ки онро маъмулан дар журналистикаи байналхалқӣ интервю мегӯянд, чист? Мусоҳиба интервю чист? Интервю дар забони англисӣ интер ҳамкории самтнокӣ ва вю ақида фикрро ифода мекунад, яъне табодули андеша аст. Ин суҳбати журналист бо шахси дорои маълумоти моҳияти иҷтимоӣ дошта мебошад, яъне суҳбати ду нафарро дар як мавзӯъ мусоҳиба мегӯянд. Барои ҳамин ин жанр осон аст, чунки мо дар ҳаёти ҳаррӯзаи худ суҳбат мекунем, яъне диалог дорем бо аъзои оила, рафиқон, дар кӯча, дар мактаб, ҷои кор. Аммо ин суҳбати мо суҳбати дорои хусусияти инфиродӣ дошта мебошад, яъне он барои ману шумо зарур аст, ману мусоҳиб зарур аст. Аммо агар диалог, яъне саволу ҷавоб барои омма, барои нафарони зиёде равона шуда бошаду маълумоти моҳияти иҷтимоӣ дошта бошад, он гоҳ вай мусоҳиба мешавад. Ва мусоҳиби мо аъзои оила не, дӯст ё ҳамкор не, балки шахси дорои маълумоти моҳияти иҷтимоӣ дошта мебошад. Яъне оне аст ки дар ин ё он бора ҳамчун мутахассис ва ё донанда ва ё шоҳид ҷавоб медиҳад. Масалан, дар рӯзнома ва сонӣ дар сомонаи фараш мусоҳибаи тахассусии журналист Раҷаби Мирзо бо муовини раиси ҳизби халқи демократии Тоҷикистон Хайринисо Юсуфӣ нашр шуд. Журналист савол медиҳад ва мусоҳиб, яъне муовини раис, ба саволҳои ӯ ҷавоб мегӯяд. Ана ин диалог суҳбати муқаррарӣ нест, чунки ин ду нафар дар атрофи мавзӯи муҳим, мақоми занони тоҷир дар арсаи сиёсат бахшида шудааст. Сохтори жанри мазкур аз ду унсури муайянкунанда, саволи журналист ва посухи мусоҳиб иборат мебошад. Ҳадафи мусоҳиба ба омма, хонанда, шунаванда ё бинанда аз забони мусоҳиб иттилоъ додан аст. Ҷиҳати муҳими мусоҳиба рӯзмаррагӣ, дорои ҳадафе будан ва аҳамияти ҷамъиятӣ доштани он мебошад. Пеш аз оне ки ба саволу ҷавоб пардозем, бояд ба суҳбат омодагӣ гирем. Масалан, дар бораи масъалаи баррасишаванда бисёртар маълумот дошта бошем, то саволҳои хубро тайёр намуда ба мусоҳиб пешкаш намоем. Барои ҳама намудҳои васоити ахбори оммаи муосир омодагӣ якхел аст. Дар баробари ин мусоҳибаи радиоӣ ва телевизионӣ бо баъзе хусусиятҳояш аз нашрия ва сомона фарқ мекунад. Масалан, дар расонаҳои электронӣ барои дилбазан ва якмаром нашудани суҳбат онро ба қисмҳо ҷудо мекунанд, яъне он аз синхронҳои кӯтоҳи то 1 дақиқанина истифода бурда мешавад. Инчунин ғайри тайёрии равонӣ ва зеҳнӣ бояд аз ҷиҳати техникӣ низ таҷҳизоти сабтиро омода кард. Масалан, тафтиш намудани батарейка, таҷҳизоти қувватбахшанда ё диктофон, дастгоҳи сабтӣ ва ё видеокамера, блокнот ва ручка бо ҳам гирифтан муҳим аст. Умуман бояд ҳамаи ин таҷҳизот то мусоҳиба тайёр бошад. Ман як вақтҳое ҳамин хел таҷриба доштам, таҷрибаи талх доштам. Ба як мусоҳибае ки яке аз мусоҳибаҳои аввалини ман буд, ба сафоратхонаи Россия рафтам ва бо сафири он вақтаи Россия Рамазон Абдулатипов мусоҳиба доштам. Аммо аз он ҷиҳат ки ман дастгоҳи сабтиро, яъне диктофонро дуруст дар нагиронда будам, ин сабт кур шуд ва умуман сабт тайёр нашуда буд. Баъди ин ба ман лозим омад ки боз гашта рафта аз он кас узрхоҳӣ кунам ва ин мусоҳибаро аз нав сабт кунам. Ва дар назди ҳамин хел инсон ман шарм доштам, барои ин ки ба ҳамин чиз бояд журналист раҳ надиҳад. Барои ҳамин омодагӣ бисёр зарур аст. Гузарондани мусоҳиба. Барои бо муваффақият гузарондани мусоҳиба рӯзноманигор бояд чунин хислатҳоро дору бошад: дониши мукаммал, ҷаҳонбинӣ ва маърифат. Барои он ки ба мусоҳиба омода бошем, пеш аз ҳама бояд донишу ҷаҳонбинӣ ва маърифат дошта бошем. баъзан рӯзноманигори навқалам ба мусоҳиба бетайёрӣ меравад. Дар натиҷа мо маводи сустро мехонем.
масалан дар мусоҳибае дар минбари халқ рӯзноманигор этикаи журналистикаро вайрон намуда аз мусоҳибаш ки дар мақомоти низомӣ адои вазифа намуда ҳунари нависандагӣ дорад чунин суол мекунад: то ҷое ки иттилоъ дорам дар соҳаи милиса вазифаи баланде ҳам надоштед, вале чун кас ба мазмуну мундариҷаи асарҳоятон шинос мешавад, гумон мекунад ки шумо ҳамаи зинаҳои кор дар соҳаро пушти сар намудаед. Ва мусоҳиб дар ҷавоб мегӯяд ки ҳарчанд соҳиби вазифаи калоне ҳам набудам, вале таи 13 сола аз рӯи ҳамин касб нон хӯрдам ва на танҳо бо комиссарони чун катани, балки чун тирайзиниҳо сару кор доштам. Яъне аз мусоҳиба ҳарчанд нашрияи чопӣ аст, як андоза хафагӣ ва аз тамасхури журналист мушоҳида мегардад. Барои ин таъкид мешавад ки журналист дар баробари донишу ҷаҳонбинӣ доштан бояд як андоза меъёрҳои ахлоқи касбиро риоя кунад, соҳиб маърифат бошад, то ки ҳурмату эҳтироми мусоҳибро ба ҷо орад. намунаи саволу ҷавоб дар мусоҳибаи тахассусӣ. мусоҳиба аз рӯи мавқеъ, хислат ва чун сарчашмаи ахбор ба 3 гурӯҳи одамон сару кор дорад: ходимони сиёсӣ, давлатӣ, мутахассисоне ки дар ягон соҳа дониши васеъ доранд. шахсиятҳои маъруф ки донистани тарҷумаи ҳол ва фаъолияташон барои омма муҳим аст. одамони муқаррарӣ ки бо онҳо барои муайян кардани афкори умум ҳамсӯҳбат мешаванд. баъзе мусоҳибон метавонанд аз суҳбат бо журналистон худро канор гиранд, пеш аз ҳама дар ҳамон мавриде ки масъалаҳои таҳлилӣ дар самтҳои иқтисоду фарҳанг ва ё сиёсат матраҳ мешавад. пас чӣ бояд кард ки аз мусоҳиб ҷавоб гирем? бояд зирак, чақон, ба гуфти рӯзҳо шустрак бошем. ин аввал хусус ба репортерҳо дахл дорад, яъне журналистоне ки дар расонаҳои иттилоотӣ кор мекунанд ва бояд ба таври оҷилӣ фавран факту далел ҷамъоварӣ намоянд. агар мусоҳиб яъне шахси иттилоъдошта аз суҳбат худдорӣ намояд ё ягон баҳонае пеш орад, тамоми кӯшишҳо ба он бояд бурд ки ӯ бо шумо суҳбат намояд. яъне як мақоли тоҷикӣ аст: агар аз дар пеш кунанд, шумо бояд аз тиреза дароед. ана чунин касро рӯзноманигори асил мегӯянд. мусоҳиба чанд намуд мешавад: мусоҳибаи расмӣ, мусоҳибаи ахборӣ, мусоҳибаи портретӣ, мусоҳибаи проблемавӣ, дискуссия ва пурсиши афкор. мусоҳибаи расмӣ ҳамаи ахбороти расмие ки аз ҷониби шахси сиёсатмадор ё ходими давлатӣ баррасӣ мешавад, ҳамон мусоҳибаи расмӣ аст. аксаран барои тамоми журналистон дар маъракаҳои калони хусусияти ҷамъият дошта брифинг гузаронида мешавад ва ин як намунаи мусоҳибаи расмӣ аст. мисоли барҷастаи чунин мусоҳибаҳо баъди имзо намудани созишнома ба назди журналистон баромадани президенти кишвар ё шарики ӯ, президенти масалан Россия мебошад, ки фикри худро дар бораи ба имзо расонидани созишнома барои аз Тоҷикистон ба Росия ирсол намудани қувваи корӣ Дарси моҳи муҳоҷирони меҳнатӣ Имрӯз медоранд. мусоҳибаи ахборӣ ҷавоб ба инфоповод, яъне баҳонаи иттилоотӣ аст. масалан нархи барқ боло рафт ва дар ин бора бо масъулини мутасаддии барқи тоҷик мусоҳиба меороем. он вақт хонанда ба суханони мутахассис бештар эътимод пайдо хоҳад кард, чунки вай ба саволҳои журналист ҷавоб дода вазъияти ба амал омадаро шарҳ медиҳад ки чӣ сабаб шуд ки нархи қувваи барқро яку якбора боло бардоштанд. мусоҳибаи портретӣ ин як нави мусоҳибаест ки барои кушодани симои қаҳрамони мавод кӯмак менамояд. саволе ба миён меояд: пас дар бораи ӯ очерк бояд навишт? махсусияти мусоҳибаи портретӣ маҳз дар он аст ки қаҳрамон фикру андешаи худро доир ба ин ё он рӯйдод баён мекунад ва ба воситаи андешаҳо ё ёддоштҳояш мо метавонем портрети ӯро баррасӣ намоем. мусоҳибаи проблемавӣ ҷузъан ба иттилоотӣ хабарӣ монанд аст, чунки ин ҷо баҳонаи иттилоотӣ нақш мебозад. фарқаш танҳо дар он аст ки мусоҳиб метавонад андешаи худро доир ба ин мавзӯъ аз он ҷумла аз дидгоҳи таърих баён намояд. мусоҳибаҳои рӯзномаҳои Фараш, Озодагон, Имрӯз Ньюзро ба хотир биёред, ки қаҳрамонон дар бораи воқеаҳои ҷанги шаҳрвандӣ фикру мулозаҳои худро баён доштанд. аз мусоҳибаи проблемавӣ метавон инчунин дискуссия, яъне мубоҳиса сохт. махсусан чунин жанр дар расонаҳои электронӣ, дар радиову телевизион зиёд истифода мешавад. махсусан дар гирди мизи мудаввар, дар студия оид ба мушкилоти соҳаи тандурустӣ ё маориф метавон чунин дискуссияҳоро бисёр шунид.
пурсиш яъне апрос ҳам мегӯем зиёда дар васоити ахбори омма истифода мешавад, махсусан аз одамони оддӣ, намояндагони қишри миёна, донишҷӯён, роҳгузарон, одамони касбу кори гуногун зиёд пурсиш гузаронида мешавад ва мақсадаш фаҳмидани фикри мардум аст. дар бораи мусоҳиби худ бояд чиро донем? барои гузарондани мусоҳиба ба рӯзноманигор муҳим аст ки мавзӯъро дар баробари мусоҳибаш хуб донад, омӯзад. аммо саволе ба миён омаданаш мумкин ки агар журналист мавзӯъро надонад, пас чӣ бояд кард? аз таҷрибаи чандинсолаи худ дар аҷонсии иттилоотии Азия плюс ҳаминро гуфтаниям ки барои мусоҳибаи хубро гирифтан бояд пешакӣ дар бораи мавзӯъ каме ҳам бошад иттилоъ гирем. масалан, яке аз мусоҳибаҳои аввалини худ бо шоира Гулрухсор ба муносибати зодрӯзашро ба ёд мебиёрам. ман бо ҳамкорам ки аз ман таҷрибаи бештаре дошт ба иттифоқи нависандагон омадем ва бо шоира вохӯрдем. суҳбатамон аз аввал қур нагирифт. буду набуд хонум суханро ба дигар тараф мебурд, аммо ман саволҳои омода кардаамро бароварда беҷуръатона ба кор оғоз кардам. барои Гулрухсор, шоираи ҳассос, аввалин суоли ман дар масъалаи шеърҳои дар муҳоҷират навиштааш аҷиб афтод ва ӯ кушода шуду ба саволҳои ман ҷавоб дод. дар асл ман ҳоло сирро ба шумо донишомӯзон мегӯям, ҳамагӣ як рӯз пеш барои 5-6 саволе ки ман омода карда будам қариб 30 саҳифаи интернетиро хондам дар бораи он ки аз шарҳи ҳоли шоира, эҷодиёти навини ӯ иттилоъ пайдо намоям. яъне бори дигар такрор мекунам ки барое ки шумо ба мусоҳиба равед, пеш аз он қаҳрамонро ҳаматарафа омӯзед. барои бо мутахассиси соҳаи чорводорӣ мусоҳиб шудан муҳим нест ки шумо тамоми энциклопедияи соҳаро омӯзед, аммо дар бораи мавзӯи баррасишаванда, масалан шумораи чорво дар ҷумҳурӣ, вазъияти нигоҳубини чорво, ақаллан далеле ки чорворо дар куҷо парвариш мекунанд, бояд иттилоъ дошта бошед, то дар атрофи ин мавзӯъ бо коршинос суҳбат карда тавонед. мусоҳиба дар вао, рӯзнома, радио, телевизион ва сомонаҳои интернетӣ шаҳрдиҳандаи ҳама гуна ҳодиса ва воқеот, манбаи зарурии ахбор, ҳам барои рӯзноманигор, ҳам барои тамошобин истифодабаранда аст. дар ин самт дар телевизион мусоҳибаҳои Абдуғаффори Камол дар телевизиони Тоҷикистон аҳамияти ҷамъиятиву сиёсӣ дошта хеле омӯзанда аст. барномаҳои ӯ ба талаботи мусоҳибаи телевизионӣ ҷавобгӯ буда, бештар оид ба сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар бо ҳамсоҳбатони худ ки чеҳраҳои сиёсӣ ва коршиносони кишвар мебошанд, матраҳ месозад. ин мавзӯъҳо ба доираи фаҳмиш ва маърифати ӯ наздик буда, аз ин ҷиҳат мусоҳибаҳои ӯ хеле хуб ва нишонрас мебароянд. рӯзноманигори таҷрибадор ҳамеша саволи муҳимро дар аввал мегузорад. аз ин тарси суолгузорӣ маълум мешавад ки журналист ҷавоби суолҳояшро хуб медонад. ин гуна мусоҳиба ҳамсуҳбатро водор месозад ки аллакай аз оғоз худро озод ва болидарӯҳ эҳсос намояд. аз хотир набароред. суҳбати шуморо тамошо кардан ё накардани бинандагон аз саволи якум вобаста аст. саволи якум равиш ва услуби тамоми суҳбатро муайян мекунад. намунаи мусоҳибаҳо дар нашрияҳои гуногун, постинтервю ё омодагии мавод баъди суҳбат. ана мусоҳибаро ба диктофон сабт кардем, дар блокнотамон навиштем, акнун чӣ бояд кард? агар мусоҳиба чопӣ бошад, яъне барои матбуот ва сомонаҳо омода гардида бошад, мо бояд онро гӯш карда ба шакли чопӣ омода намоем. агар барои радио ва телевизион бошад, пас бо истифода аз технологияҳои муосир онро ба истилоҳ тоза монтаж бояд кард, яъне ҷойҳои нолозимашро гирифта шакли тайёрашро ба тамошобин ё шунаванда пешкаш намоем. принсипи асосии маводи тайёр бо мусоҳиб мувофиқа намудани мусоҳиба аст, аммо аз сабаби тараққиёти технологияҳои муосир ва кам будани фурсат, чунки оперативият имрӯз нақши муҳим дорад, каман дар кам рӯзноманигорон ин корро иҷро мекунанд. ба фикри ман, агар мусоҳиба хислати тахассусӣ дошта бошад, махсусан барои расонаҳои чопӣ, бояд онро мувофиқа намуд, чунки аксарият тавре ки аз дастгоҳи сабткунӣ мешунаванд, ҳамон тавр менависанд ки ғалат аст. барои мусоҳибаи хуб санҷидани тарзи навишти иттилооти соҳавӣ, аз нав санҷидани арқому далел зарур аст. донишомӯзони муҳтарам, инак расидем ба интиҳои машғулияти имрӯза. 6 тавсия барои мусоҳиба.
омода бошед. тайёрии хуб гарави муваффақият аст. шартҳои мусоҳибаро то оғозаш баён намоед. асло ба вохӯрӣ дер накунед. ҷузъиётҳоро ба хотир гиред, барои ин ки ин ҷузъиётҳо барои омода кардани мусоҳиба ба шумо ёрдам мекунад. бо одоб бошед. мусоҳибро саросема накунед ва суханашро набуред. лекин дидед ки мусоҳибатон ба як самти дигаре рафт, ӯро бо одобона боз ба идомаи суҳбататон баргардонед. бо диққат гӯш кунед. дар зарурат натарсида ва нашармида шарҳи ин ё он масъаларо аз мусоҳиб хоҳиш намоед. инак мавзӯи мо ба охир расид. умедворам бароятон дарси имрӯза муфид буд. мувофиқи нақша, пас аз ҳар дарс шумо имконият доред дар чати алоҳидае ки махсус бароятон омода мегардад доир ба мавзӯъ суолҳои худро фиристед. кӯшиш мекунам ки дар давоми 1 соат ба шумо дар тамос бошам ва бо пурсишҳоятон посух гӯям. то машғулияти оянда.